ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбору бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намудан мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид ва Савсан Ғайюрзода. имрӯз дар барнома шиносои пайдо намудани ҷавонони синни даъватӣ аз шароити хизмат дар қисмҳои ҳарбии гвардияи миллӣ. барои ҳар як ҷавонмард хизмати модар ватан ин шараф аст. наврӯз ҷашни ободониву сабзкорӣ, аммо ҳолати баръакс дар ноҳияи Вахш. масъулият ба дӯши кист? саги мурдаги, пишики мурдаги ина нав гирифтан, айна арықча гирифтан, ина хитон бу тафша дида шинавди. вусъати тадбирҳои ниҳолшинонӣ ва нигоҳдории ҷангалзор барои барқарор кардани ҷангалзор дарахт ва бутамеваҳои настаран ва олуча шинонида мешавад. дар ҷои аввал арчҳазорҳо бошанд дар масоҳати 150 000 гектар, дар ҷои дуюм 20 000 меистанд. шарҳи пурраи хабарҳо. имрӯз дар толори филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Жураев фестивали ҷумҳуриявӣ таронаи сарбоз ва гулчини сурудҳои ватандӯстона баргузор гардид. фестивали мазкур бахшида ба 28-умин солгарди рӯзи таъсисёбии артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда, дар он сарбозону афсарони қисмҳои низомии мамлакат иштирок намуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон дар ин хусус. дар оғози фестивали ҷумҳуриявии таронаи сарбоз ва гулчини сурудҳои ватандӯстона нахуст муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Саториён Матлубахон афсарону сарбозони ҷузъу таомҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро бо рӯзи таъсиси артиши миллии Тоҷикистон табрик намуда таъкид намуд ки бунёди ҷомеаи пешрафта ва давлати аз лиҳози сиёсиву иқтисодӣ устувор мароми ҳар як мамлакат буда, он дар сурати ҳукмфармо будани сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, амнияти ҷомеа, таҳриррезӣ ва зимни амалӣ намудани корҳои бузурги созандагӣ ва ободонӣ имконпазир мешавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон зимни амалӣ намудани ин иқдомҳои наҷиб ва корҳои муҳиму шоиста нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун бунёдкори давлати навини тоҷикон ва ифодагари ҷавонони дорои нерӯи азими зеҳниву ҷисмонӣ баҳри иштирок дар ҷараёни фаъолияти пурмаҳсули давлатсозӣ бениҳоят арзишманд мебошад. амнияти давлату миллат ва пешрафти тамоми соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт, тартиботи ҳуқуқӣ пеш аз ҳама аз тинҷиву оромӣ ва мустаҳкамии марзу буми давлат вобастагӣ дорад. ҳадафи баргузории ин чорабинӣ пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи ватандӯстии ҷавонон ва ҳавасмандгардонии сарбозону афсарони қисмҳои ҳарбӣ мебошад ки ҳар сол дар доираи ҳамун барномаҳо ва нақшаҳои тасдиқнамудаи кумитаи кор бо ҷавонон баргузор карда мешавад. дар ҷамъомад аз тарафи гурӯҳи овозхонони ба фестивал ташриф оварда барномаи фарҳангиву фароғатӣ ки дар он намояндагони оркестрҳои қисмҳои низомӣ, сарбозону афсарон ва як қатор овозхонҳои дигари кишвар дар васфи ватандӯстӣ, ҳифзи ватан, Тоҷикистон, марзу бум, муқаддасоти миллӣ, ҷавонӣ, ишқ ва эҳёи зебои даврони хизмати ватан модар суруд сароиданд. маврид ба зикр аст ки баргузории фестивали мазкур имкон медиҳад ки сатҳи маърифатнокии сарбозону афсарон ва ҷавонон дар рӯҳияи эҳтиром ба рукнҳои давлатдорӣ ва омода будан барои муҳофизати ватани хеш баланд гардад. хизмат ба ватан, таҳкими истиқлолият ва иқтидори мудофиавии он вазифаи ҳар як шаҳрванд буда, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҷавонон мактаби мардонагист. бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисмҳои ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабиниҳои сиёсӣ фарҳангӣ баргузор карда шуд. гузориши Бобокалон Аминзода. ҳангоми баргузории вохӯрӣ бо афсарону сарбозони қисми ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки ҷавонони синни даъватӣ бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Кумитаи иҷроии марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва дигар кумитаҳои иҷроии шаҳрии ноҳиявии шаҳри Душанбе аён шуд ки шароити хизмат дар сафи қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба маротиб беҳтар шудааст. инро дар чеҳраи ҳар сарбоз метавон ҳис намуд. гурӯҳи корӣ бо шароити буду бош, ҷои хоб, хурду хӯрок ва шароити истироҳати афсарону сарбозон
аз наздик шинос гардиданд. бо сарбозон машқҳои дӯстона мусобиқаҳои дӯстона баргузор намуданд ва инчунин аз техника аз яроқҳои ҳарбӣ дидан намуданд. бояд қайд намуд ки дар даврони суҳибистиқлолии мамлакат инфраструктур ва шароити хизмат дар сафи қувваи мусаллаҳ тақвият ёфта сол то сол таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар ба ин соҳа бештар мегардад. сарбозон низ дар навбати худ аз ин иқдоми пешгирифта хушҳол гаштанд. тӯли 1 солу 10 моҳ мешавад ки дар қисми ҳарбӣ 051-055 гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон хизматро адо мекунам. хизмат дар гвардияи миллӣ хеле хуб аст. шароитҳои хизмат, хурду хӯрок, ҷои хоб, таъминоти либоса хеле хуб аст. мо дар қисми низомии худ чунин мусобиқаҳои варзиширо пайваста мегузаронем. барои ҳар як ҷавонмард хизмати модар ватан ин шараф аст. бо иштироки гурӯҳи корӣ барои баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии афсарону сарбозон, тарғиби дастовардҳои истиқлоли давлатӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ, худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстию ватанпарастӣ ҳамоиш баргузор гардид. дар вохӯри имрӯза иштирокчиён зикр доштанд ки дар замони суҳибистиқлолии мамлакат ҷузъу томҳои қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мустаҳкам гардида он ба яке аз сохтори нерӯманди муҳофизи ватан табдил ёфтааст. ман ҳамчун ҷавон мехоҳам ки баъд аз хатми донишгоҳи худ омада хизмати модар ватанро адо намоям. дар қисми ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчунин миёни ҷавонони синни даъват ва сарбозон мусобиқаи варзишӣ аз рӯи намуди волейбол, шашка, дастхобонӣ, турниккашӣ ва бандкашӣ баргузор гардид. дар фарҷоми ҷамъомад аз ҷониби сарбозон тамрин ва машқҳои ҷангӣ намоиш дода шуд. барои болидаруҳии иштирокчиён чорабинии фарҳангӣ баргузор карда шуда аз ҷониби масъулини кумитаи иҷроии марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва дигар кумитаи иҷроии шаҳрии ноҳиявии шаҳри душанбе ба афсарону сарбозон ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳо супорида шуд. бобокалон амизода, меҳрӯзи ҷумъа, мақсади мақсад, ахбор. барои насли ҷавон яке аз муҳимтарин мактаби обу тоби ҳаёт ин хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат аст. ба ин муносибати рӯзи артиши миллӣ дар муассисаҳои таълимии чорабиниҳои ҳарбӣ варзишӣ баргузор гардида ҷавононе ки синни солашон ба хизмати ҳарбӣ расидааст аз қисмҳои ҳарбӣ дидан карданд. хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. бо мақсади бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ дар дили наврасону ҷавонон, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи рӯдакӣ мусобиқаи ҳарбӣ варзишии ҳомии ватанро дар байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ доир намуд. дар мусобиқаи мазкур 86 даста дар даври аввал, 12 даста дар даври минбаъда рақобат намуданд. даври ниҳоии мусобиқа дар қисми низомӣ 15-018 баргузор гардид ки ҷойи аввал насиби хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳия гардид. мақсад аз баргузор намудани чунин мусобиқаҳои варзишӣ ва шиносоии ҷавонони синни даъватӣ аз шарт шароитҳои қисми низомӣ ин ҳамарчи бештар ҷалб намудани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мебошад. баъд аз баргузор намудани чунин мулоқоту вохӯриҳо шиносоии қисмҳои низомии ҷавонони синни даъватӣ шумораи ихтиёриён ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар ноҳия рӯз то рӯз зиёд гашта истодааст. бо мақсади баланд бардоштани маърифати зеҳнии ҷавонон фароҳам овардани шароити мусоид барои интихоби касбу ҳунар ва талқини ташаккули тарзи ҳаёти солим ба оммавигардонии варзиш ва имконияти рушди ин соҳа дар ноҳияи рӯдакӣ чорабиниҳои варзишӣ пайваста гузаронида мешавад. дар ноҳияи рӯдакӣ ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид ба наврасону ҷавонон ва омода намудани варзишгарони касбӣ бо истифода аз усулҳои муосир ҳамасола тадбирҳои судманд андешида мешавад. ҷавонони синни даъватии ноҳияи лағш ба қисмҳои ҳарбии ҳудуди ноҳия рафта аз шароити хизмати афсарону сарбозон аз наздик шиносоӣ пайдо карданд ки ин омил ба тақвияти ҳарбии ватандӯстии онҳо мусоидат менамояд. дар ҷараёни вохӯрии афсарон ҷавононро ба низому тартиботи дохилӣ тарзи ҷобаҷогузории қисмҳои силоҳро нишон додам. аз наздик шиносоӣ пайдо кардани ҷавонон ба шароит ва низому тартиботи дохили қисмҳои ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ ҷанбаи омӯзишӣ дошта дар ниҳоди онҳо шавқу ҳаваси ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон пайвастанро бедор месозад. афсарон зимни мулоқот зикр карданд ки хизмат дар сафи артиши миллӣ ва ҳимояи марзу бӯми кишвар қарзи фарзандии ҳар фарди ба ору
وفادار و ناموس و وطنپرست و خودشناس محسوب می شود. این تدبیر از جانب بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه تشکیل کرده شده. هدف آن بیدار ساختن شوق و هوس جوانان به خدمت حربی می باشد. تشکیل کردن چنین چاره‌بینی‌های سیاسی و معرفتی و فرهنگی در تشکل روحیه حربی وطندوستی جوانان اساس می‌گذارد. در حقیقت ارتش ملی مکتب بزرگ تربیت و مردانگی به شمار رفته. جوانان را ضرور است که از این تجربه حیات حتما گذرند و درس صداقت و آدمگری را آموزند. نتیجه تدبیر اندیشی‌های دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان بود که امروز با نظرداشت شرایط معاصر قسم‌های حربی صف جوانانی که اختیاراً به خدمت می‌روند افزایش یافته است. با استقبال سالگرد تأسیس یابی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان امروز در کالج انفرماتیکا و تکنولوژی کامپیوتری شهر دوشنبه چهاربینی برگزار گردید. طوری گفته شد حکومت جمهوری تاجیکستان از روزهای اولی تأسیس یابی قواهای مسلح با بنیاد اینفراستراکچور نظامی، تأسیس جزء تام‌های مخصوص گردانیده شده و تامین کردن آنها با تکنیک و تجهیزات تدبیرهای ضروری را عملی می‌سازد. هیئت شخصی قواهای مسلح در سال‌های دشوار مقاومت مسلحانه داخلی و جنگ تحمیلی شهروندی قرض فرزندی خود را در نزد وطن و خلق تاجیکستان صادقانه اجرا کرده در راه به اعتدال آوردن وضعیت، یعنی قطع جنگ و خونریزی، تامین صلح و ثبات و مبارزه بر ضد گروه‌های اکستریمیستی و تروریستی سهمی بس و ارزشمند گذاشتند. در این چهاربینی همچنین تدبیرهای ترغیباتی و عملهای فرهنگی و ورزشی نیز به نمایش گذاشته شد. با مقصد عملی نمودن هدف‌های سازنده دولت و حکومت مملکت در نزد قوای مسلح وابسته به حمایت صاحب اختیاری، حفظ صلح و ثبات، منفعت‌های دولت و امنیت شهروندان وظیفه‌های بسیار پرمسئولیت ولی پرشرف گذاشته شدند. سهم جوانان در حفظ مادر وطن شایسته تحسین بوده. آنها در تمام جزء تام‌های قوای مسلح و دیگر ساختارهای حربی صادقانه خدمت می‌کنند و در حمایت سرحدی دولتی نیز نقشی بزرگ می‌بازند. به مناسبت 28مین سالگرد تأسیس یابی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان در دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان یک قطار مسابقه‌های ورزشی از روی نمودهای ورزشی سبک برگزار شدند. باید تذکر داد که ورزش یکی از واسطه‌های مهم حفظ و تحکیم سلامتی اهالی قاصد صلح و ثبات، عامل تشکل دهنده نیرو و توانایی انسان و انعکاس کننده سیمای خلق و ملت در عرصه جهان میباشد. آن در حیات هر یک نفر اهمیت اولین درجه داشته پیوسته بین مردم ترغیب و تشویق می‌شود. با نظرداشت مهمیت و اهمیت ورزش در دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان به نام جوان پهلوان سیمومین رحیموف تلاش به خرج داده می شود که ورزش واسطه بهترین معرفی نمودن دولت و ملت بیشتر ترغیب گردیده متخصصان حرفه‌ای آماده کرده شوند. دائما چهاربینی‌ها برگزار می‌گردد برای تیار کردن کادرهای بلند اختصاص برای که برای جامعه سالم این متخصصا حتما ضرور است. مردم به تربیت جسمانی و ورزش همچون واسطه مهمی بهداشت سلامتی و تشکل جسمانی و معنوی هنوز از زمانهای قدیم میل و رغبت زیاد داشتند. مشغولیت‌های جسمانی با جلب تعداد زیادی دانشجویان در دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان خصوصیت دائمی داشته، سطح و صفت آن مورد توجه رهبریت مؤسسه قرار دارد. ساحه تربیت جسمانی و ورزش یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست اجتماعی حکومت جمهوری به حساب رفته، آن محض به خاطر تأمین عمومیت ورزش، تحکیم طرز حیات سالم، مساعدت نمودن به آماده کنی ورزشکاران کسبی تاجیک برای اشتراک در مسابقه‌های با نفوذ بین‌المللی به حساب می‌رود. بخشیده به سالگرد نوبتی تأسیس یابی قواهای مسلح مملکت در این مؤسسه عالی تعلیمی همچنین جمع‌آمد تنتنوی برگزار گردید. ذکر کرده شد که در دوران استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان محض با دستگیری به واسطه پیشوای ملت سرفرمانده عالی قواهای مسلح مملکت محترم امامعلی رحمان و در دایره نوسازی ارتش ملی امروز در تمام قسم و واحدهای نظامی وزارت مدافع و دیگر ساختارهای قدرتی کشور برای افسران و سربازان پایگاه‌های حاضر زمان حربی بنیاد گردیده است. دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان در برابر آماده کردن ورزشکاران رشته‌های گوناگون همچنین فاکولته حربی آن نیز طول قریب 40 سال است که متخصصان ساحه را آماده نموده در ساختار و واحدهای ارتش ملی و مقامات حفظ حقوق کار و فعالیت می‌نمایند. عبدالحمید نظیر، خال محمد دولت، اخبار. امروزها از جانب گروه‌های کاری وابسته به تامین اجرای سریوقتی نشاندهنده‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی در بین اهالی و دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات عالی صحبت و واخوری‌ها گذرانده می‌شود. گزارش همکارانمان. مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر وحدت با مقصد آموزش پیام نوبتی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که در این برنامه مکمل استراتژی رشد ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات جامعه را برای سال 2021 و سالهای منبعد به طور واضح نشان داده شده است، در تشکیلات و کارخانه و مؤسسه‌های بودجوی مورد آموزش
قرار می‌دهند. گروه کاری با اقدام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر وحدت سازمان یافته همروزه در تشکیلات و مؤسسه‌های اقتصادی و اجتماعی، معارف و تندرستی، کشاورزی و خدمت‌رسانی، فرهنگ و ورزشی و جماعت شهرک و دهات همایش‌های ترغیباتی دایر ساخته و جامعه ترغیب می‌سازند. ریاست استادان و دانشجویان مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی تکنیکی شهر وحدت هم با دایر و برگزار نمودن چاره‌بینی سودمند نکته‌های مهم این برنامه مکمل را مورد آموزش قرار دادند. گفته شد که موضوع اساسی پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مقام عالی قانونگذار کشور در همبستگی با حکومت مملکت، صاحبکاران باننگ و ناموس، اشخاص خیرخواه و ساکنان سعادتمند جمهوری تاجیکستان روند آبادانی و بنیادکاری، تجدید و تحکیم ساحه‌های معارف و تندرستی، بنیاد و تعمیر کلی راه‌های اهمیتی بین المللی و جمهوریوی و محلی داشته، استقبال سزاوار از جشن بزرگ و فرخنده ملت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، زیاد گرداندن جایهای نو کاری و در مجموع باز هم بهتر گردیدن و بالا بردن سطح زندگی مردم محسوب می‌یابد. ساحه معارف که یکی از ساحه‌های سرنوشت ساز، تقدیر ساز و ساحه کلیدی به حساب می رود، ما آموزگاران را وظیفه‌دار نمودند که خوانندگان را در روحیه و تندرستی و تنپروری، خویشتن‌شناسی، خودآگاهی تربیت نماییم. محمد علی عبدالکریم شکرالله نورالله، وحدت اخبار. به خاطر آموزش نقطه‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در فیلیال دانشگاه دولتی مسکو به نام لمنوسوف در شهر دوشنبه چاره‌بینی باشکوه دایر شد. اشتراکداران تاکید نمودند که پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان چون برنامه مکمل و راهنما همه‌ساله به مجلس عالی ارائه گردیده، آن فراگیرنده سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی تاجیکستان صاحب استقلال میباشد. در پیام امساله پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی پیشنهاد گردید که به خاطر باز هم بیشتر به آموزش علم‌های ریاضی و دقیق و طبیعی جلب کردن نورسان و جوانان، عالمان و محققان و استادان و آموزگاران من بعد آزمون جمهوریوی تحت عنوان علم فروغ معرفت گذرانیده شود. با در نظر داشت این نکته در فیلیال دانشگاه دولتی مسکو به نام لمنوسوف در شهر دوشنبه الکی نقشه چاره‌بینی‌ها تهیه شده است، زیرا آزمون نوبتی صاحبان استعدادها را به هم آورده آنها برای پیشرفت علم‌های ریاضی و دقیق و طبیعی در مملکت نقش ارزشمند می‌گذارند. مورد به ذکر است که ریاست دانشگاه مذکور بهر باز هم آموزش عمیق نقطه‌های پیام من بعد نیز برگزاری جمع‌آمد و واخوری‌های سودمند را به نقشه گرفتند. در دهه‌های شهرستان و زرتپای جماعت دهات گلستان از جانب صاحبکاران محلی دو بینوی نو مرکز خدمترسانی مورد بهره‌برداری قرار داده شد. همچنین در دهه تیزگری بالا شبکه آب تامین‌کنی برای 150 خواجگی به استفاده داده شد. گزارش از ناحیه رودکی. با استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی در ناحیه رودکی تدبیرهای آبادانی و بنیادکاری وسعت داشته. در برابر جلب مبلغ‌های بودجتی همچنین با سهم صاحبکاران و اشخاص سخاوت‌پیشه نیز با مقصد تکمیل اینفراستراکچور ناحیه انشاءات گوناگون تعیینات بنیاد و نوسازی کرده می‌شوند. از انشاءات‌های مورد استفاده برای قرار داده شده 55 بند به ساحه معارف، 35 بند به ساحه تندرستی، 16 بند به ساحه ورزش، 11 بند به بنیادی کارگاه و کارخانه‌های استحصالی، زیاده از 90 بند به بنیادی مرکزهای سودا و خدمترسانی، 4 بند به بنیاد حمام، زیاده از 31 بند به بنیاد سرتاراشخانه‌ها و دیگر انشاءات‌های گوناگون خدمترسانی مورد استفاده برای قرار داده شدند. در همین زمینه در دهه شهرستان جماعت دهات گلستان از جانب صاحبکار محلی بینای نوی مرکز خدمترسانی مورد بهره برداری قرار داده شد. انشاءات مذکور در دایره تطبیق سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی عملی کرده شده باعث باز هم بهتر کردن سطح خدمترسانی به اهالی گردیده. همچنین باعث می‌گردد که ساکنان محلی با جای کاری دائمی تامین کرده شوند. همچنین در دهه زرتپه نیز چنین یک مرکز سودای خدمترسانی افتتاح گردید. بنیاد این انشاءات در پیروی به اقدام‌های بنیادکارانه
роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ карда шуда минбаъд низ идома хоҳад ёфт. имтиёзҳои фароҳам гардида, дастгириҳои давлатӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ соҳибкоронро барои анҷоми тадбирҳои ободонӣ ҳавасманд кардааст. ин ҳама ободониҳо низ маҳз бо шарофати мустақилияти давлатӣ ва фазои орому осуда ба даст омадааст ва сокинони шаҳр аз ин ҳама ободкориҳо шукрона менамоянд ва дар ободии диёр ҳамеша камари ҳиммат мебанданд. дар деҳаи тезгари болои ҷамоати деҳоти гулистон бошад шабакаи обтаъминкунӣ барои 150 хоҷагӣ ба истифода дода шуд. эълон шудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ки яке аз ҳадафҳои аслии он беҳсозии вазъи инфраструктури деҳот ва муҳайё кардани шароити мусоиди кору хизматрасонӣ низ ба вусъати бунёдкории заминаи мусоидро фароҳам овардааст. соҳили дарёи ёвонруди ноҳияи ёвон чанд муддат аст ки ба партовгоҳи ғайрирасмии сокинону соҳибкорони шаҳраку деҳот табдил гардида ҳолати ногувореро ба миён овардааст. барои бартараф намудани ин ҳолат ба истиқболи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ масъулини соҳа бо ҷалби кормандон аксияи тозагии соҳил гузаронинданд. гузориш аз ноҳияи ёвон. бо фарорасии наврӯзи дилафрӯз сокинони тоҷикистон тибқи оини ин ҷашни зебо амалҳои тозакориву созандагиро анҷом дода манзили зист, кӯчаву роҳрав ва дигар маконҳои ҷамъиятиро тозаву гулкорӣ менамоянд. якчанд мавзеъҳои соҳили дарёи ёвонруд ки аз маркази ноҳияи ёвон мегузарад чанд муддат ба партовгоҳ мубаддал гардида буд ки манзараи ногувореро мемонду боиси нороҳатии сокинону меҳмонон мегардид. ҳолати ба миён омада агар аз як ҷониб бепарвогии масъулини бахшҳои марбутаро собит намояд, аз тарафи дигар маърифати пасти сокинону соҳибкороне ки дар ин маконҳо кору зиндагӣ мекунанд нишон медиҳад. акнун баҳри бартараф намудани ҳолати мавҷуда масъулин чораандешӣ карда тавассути баргузории аксияи тозагии маҳал ва соҳил ташкил намуданд. мо имрӯз ҷавонон барои аксияи тозагии соҳил дар ноҳияи ёвон иштирок кардем. барои ҷашни наврӯз кӯчаю маҳаллаҳо тамоми ҷойҳое ки ифлосанд мо онҳоро тоза менамоем. чанд намуд қутӯи нав овардем, қутӯи сарпӯшдор, қутӯи бесарпӯш, қутӯи калони мада 6 куб овардем ки ҳоли дар ҳама ҷо мо насб карисем тасмим гирифтем ки дар ҷумоатҳо низ ҳамин корро ташкил кунем. ба иттилои масъулин чунин амалҳои тозакорӣ дар ин макон пайваста гузаронида мешавад, вале дар муддати 2-3 рӯз боз миқдори муайяни партовҳо ҷамъ мегардад. тавре гуфта шуд баъди ба истифода додани пули мошингузар ки дар натиҷаи офати табиӣ корношоям гардида буд, канори он ки имрӯз ба партовгоҳи ғайрирасмии сокинони атроф мубаддал гардида аст, ба пуррагӣ бартараф карда шуда ба макони ободу зебо табдил дода мешавад. мо иқдом гирифтем ки дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки ёвон сар карда аз тозагии соҳил, кӯчаю хиёбонҳои ҳудуди шаҳрак корҳои ободониву созандагиро бо маром идома дода истодаем. тавре худи масъулон иброз доштанд минбаъд мунтазам чунин амалҳои тозакорӣ тавассути ҳашарҳои дастаҷамъона гузаронида шуда баробари тозаву озода намудани соҳили ҷӯю каналҳо, шафати роҳҳо, кӯчаву роҳравҳо ҳамчунин шиору овезаҳои фарсуда иваз карда шуда барои ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ҳамаҷониба омодагӣ мегиранд. таварали соҳибназар, Парвизи Сафар аз ноҳияи ёвон барои барномаи ахбор. гарчанде имрӯзо сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба истиқболи ҷашнҳои миллӣ омодагӣ дида барои ободу зебо гардидани муҳити атроф тадбирҳои ободонию бунёдкориро анҷом медиҳанд, вале дар ноҳияи вахши вилояти Хатлон баръакси ҳолро дидан мумкин аст ки сокинон аз бӯи ғализи партов ки сари вақт тоза карда намешаванд азият мекашанд. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи вахш. имрӯзҳо ки вусъати корҳои ободонӣ дар ҳама гӯшаву канори кишвар бо маром идома дораду сокинон бо анҷоми тозакориҳо ба ҷашни наврӯз омодагӣ мегиранд, дар ин баробар мушкилотҳои дигаре нез мавҷуд аст ки аз беаҳамиятии масъулину сокинон вобастагӣ дорад. дар ноҳияи вахши вилояти Хатлон риоя нагардидани қоидаҳои санитарию гигиенӣ мушоҳида мегардад. кӯчаҳои марказии ноҳия хусусан атрофи бозори марказӣ пур аз партовҳо буда чунин ба назар мерасад ки чанд рӯз боз бахши марбута фаъолияти ҳатмии худро ба ҷо наовардаанд, ҳолон ки дар урфият бозору оинаи шаҳр мегӯянд. пас ин тадбири пурмазмун то куҷо масъулияти ноҳиядоронро нишон медиҳад.
зеро агар масъулини соҳа бахсус корхонаи давлатии манзилию коммуналӣ, ҷамоати шаҳрак, бахши ҳифзи муҳити зист, маркази санитарию эпидемиологӣ ва дигар сохторҳои дахлдор каме масъулият зоҳир мекарданд, ҳолати мавҷуда то ба ин ҷо мерасид. ин ҳам дар замонест ки тозагии муҳити атроф аз ҳар вақти дигар бештар зарур мегардад, зеро чун дар пеш ҷашни байналмилалии наврӯз аст, ҳар як сокини ноҳия бояд дар тозаву озода нигоҳ доштани кӯчаву атрофи манзили зисти хеш аҳамияти ҷиддӣ зоҳир намоянд. масъалаи дигаре ки тӯли чанд сол аст сокинони ҷамоати деҳоти бисолагии истиқлолияти ноҳияро ба ташвиш овардааст, беҷавоб боқӣ мемонад. барои таҳлили ин моҷаро ва баррасии шикояти сокинон аз ҷои воқеа дидан кардем. боиси нигаронист ки ҳолат дар ин ҷо чанд маротиба аз маркази ноҳия дида бадтар аст. сокинони деҳаи марказ иброз медоранд ки аз сабаби ҷудо нагардидани қитъаи замин барои ташкили партовгоҳ бошандагони ин деҳот партовҳои маишии хешро ба дохили ин канали обгузар мепартоянд. проблема ҷои ҳамин чӣ надорем, мақсад мусир партои надорем, як ҷо уҷа ташкил кардан, як тага пушти фермада аҳоли ҷа бисёртара кардан, мақсад сӯзони пахта буд, ваъда кан ки мақсад тоза мекунем, мегирем халда даст халда метем, сем ҷо шаб ташкил мекунем гуфтанд. Ака пахта тамом шуд, ози нав ҷуфт кардан, чӣ кесан ака ози бояд амира чораша бинан, ака ба гуфти хичон ози масъала кардем. ташвишовар он аст ки чандин деҳаи ҳудуди ҷамоат аз он ҳамчун оби нӯшокӣ истифода мебаранд. 700 хуҷагӣ дар қишлоқ зиндагӣ мекунад, ҳамаи нами дидестен мусор ҳамаш мерава, халқ мехӯрад. чанд сол шуда тоза кардаги нест. ина мо хумон ҷавоно бачаҳои меҳнат мекунем, мебарорем. ҳамира як 5 сол пеш хидм ташкил кард, қати раис маҳалла мусора бировардагием. мо барои и як 3-4 моҳ пос арза кардагием. ина мора ҷо метем гуфта ҷо додагӣ нестан ака. уно тарафоша шумо худтонам дидин нағз. арқомро ина нигоҳ кунед, ҳамаи нами мусора. чунин партовҳои маишӣ дар дигар гӯшаву канори роҳҳои ҷамоати бисолагии истиқлолияти ноҳия ҷо дошта, аз рӯи мушоҳидаҳо ҳолати бади санитарӣ дар нуқтаи партовпартоӣ назди ҷамоати мазкур нигаронкунанда аст. агар ин аз бепарвогии масъулини ҷамоат, бемасъулиятии кормандони соҳа ва паст будани масъулияти сокинон бошад, пас суоле беҷавоб мемонад ки мушкилоти мавҷударо ки роҳи ҳалашро пайдо месозад. халқ мепартояд. халқ ҷои мусор парто надорад. халқ ҷои мусор парто надорад. ҷуда партояд. дуруи ариқ дани ҳамиҷа мепартоянд, телаш мекунад. инеҷа парстан трактор қақчон тела мекунад, ҳамиҷа дуруни ода мереза мерава. а халқ чикор мекунад? ҳамаш дуруни чӣ мерава? ова халқ мехӯрад. ва афродам гоҳ кор мекунад, ҳамиҷа мефаҳмем, дигар ҷо надорем охир. ва айн фақат об нӯшокимо намеояд. саги мурдаги, пишики мурдаги, ина нав гирифтан, айна ариқча гирифтан. ина хитон бу тафша дида шинавид. бартарафсозии чунин ҳолатҳои ҳузнангез кори чандон душвор нест. танҳо мебояд ки масъулини соҳа дар якҷоягӣ бо сокинон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. худойдоди раҷаб, искандари саид, ноҳияи вахш, барои барномаи ахбор. солҳост ки сокинони шаҳру деҳоти Кӯлоб аз норасоии оби нӯшокӣ танқисӣ мекашанд ва барои рафъи ин камбудӣ барномаи махсус қабул гардид ки дар ин самт корҳо идома доранд. дар ҳамин замина раёсати донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ барои таъмини биноҳои донишгоҳ бо оби ошомиданӣ як иншооти оби нӯшокиро ба истифода доданд. гузориши Раҳматали Назрӣ аз шаҳри Кӯлоб. бо мақсади бо оби нӯшокӣ таъмин намудани хобгоҳу дигар биноҳои донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ аз ҷониби раёсати донишгоҳ мутахассисон ҷалб гардида давоми 2 моҳ ба кандани чоҳи амудӣ машғул шуданд. айни ҳол кандани чоҳ ба анҷом расида, мушкилоти муассия аз норасоии оби ошомиданӣ бартараф гардид. мин баъд дар 2 адад манора захираи об мешавад ва боварӣ дорем ки дар оянда пурра донишгоҳ ба ҳам оби ошомиданӣ ва ҳам обёрӣ барои голубутаҳо таъмин карда мешавад. мин баъд аз ин иншоот на танҳо донишгоҳ, инчунин сокинони гирду атроф низ истифода хоҳанд бурд. ҳамчунин дар назди чоҳи амудӣ манораи об сохта шудааст ки дар он беш аз 80 метри куби об захира карда мешавад. аз манораи мазкур ки баландияш 16 метр аст, об мустақиман ба хобгоҳи донишҷӯён ва дигар биноҳо тақсим карда мешавад. дар факултаи химия биологияи донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ бахшида ба 20 солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ озмоишгоҳи муосир кушода шудааст ки таркиби оби нӯшокӣ ва дигар маҳлулҳоро ташхис менамоянд. лабораторияи
بیوتکنولوژی با تمام شرایط‌های زمانوی مهیا کرده شده است که در این سمت ما می‌توانیم پوره آب‌های ترکیب شیمیایی آب‌های آشامیدنی منطقه کلوب را مورد آموزش قرار داده برای استفاده بردن اهالی اجازه دهیم. با مورد استفاده قرار گرفتن انشاءات مذکور شماره چاه‌های عمودی در شهر کلوب یک عدد زیاد شد و کندن چاه‌های دیگر در حدود شهر و دهاتی آن ادامه دارد. این تدبیر در سمت تامین پوره اهالی با آب نوشابه مساعدت خواهد نمود. رحمت علی نظری، ایرج قربانعلی، شهر کلوب. اخبار. ادامه برنامه اطلاعاتی اخبار. از طرف агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷангалзорҳо барқарор карда шуда ниҳоли дарахт ва бутамеваҳои шифобахш шинонида мешавад. аз ҷумла майдони боғҳои настаран ва олуча ки меваҳои шифобахш маҳсуб меёбанд васеъ карда мешаванд. гузориши гулчеҳраи саттор. майдони умумии заминҳои ҷангал дар миқёси ҷумҳурӣ 1,845,166 гектарро ташкил медиҳад. кормандони ин ниҳод барои ҳифзи ҷангалзор, барқарор ва бунёд кардани майдонҳои нави пистазору чормағз ва аз ҳисоби настарану олучаи кӯҳӣ бо истифода аз шароити табиӣ, зиёд намудани майдони дарахтоне ки меваашон дар бозор харидор ва барои солимии мардум созгор аст, масоҳаташро ба зиёда аз 200 гектар расониданианд. ҷангалзорҳои тоҷикистон асосан аз пистазорҳо иборат ҳастанд. агар дар ҷои аввал арчҳазорҳо бошанд дар масоҳати 150,000 гектар, дар ҷои дуюм пистазорҳо меистанд дар масоҳати зиёда аз 81,000 гектар паҳн шуданд. ҳудуди ҷангалзори хоҷагии ҷангали ба номи Абдусалом Холови ноҳияи Хуросон 71,000 гектарро дар бар мегирад ки аз он 13,000 гектараш пистазору боқимонда чормағзу бодомро ташкил дода барои таъмини паррандаю дигар мавҷудоти ҷангал намудҳои гуногуни ғалладонагиҳо низ кишт мешавад. худи ҳамин сол кормандонаш 25 гектар пистазори нав бунёд намуда барои баланд бардоштани маҳсулнокии ниҳолҳои ҷангал чорабиниҳои муҳими агротехникаи парваришро низ ба роҳ мемонанд. дар майдони 2.5 гектар 2400 бех хуш ниҳол кардем. дар майдони 3 гектар пистаи тухмӣ кошидем. дар ҳамҷа боз 6 гектари дига салафанои платилини худмон тайёр кардем пистаро инҷо оварда ниҳол шинондем. барои гирифтани манфиати бештари иқтисодӣ айни замон 2000 бех настарани нави Навободу Шаҳло шинонида шуд. имсол таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон алал хусус ҷаноби олии президенти кишвар нисбати настаран хеле зиёд аст ва ҳамаи хоҷагидоронро аз он ҷумла хоҷагии ҷангалро ин водор мекунад ки мо ҳатман ба бунёди плантатсияҳои настаран машғул шавем. ҳозир қариб дар ҳамаи хоҷагиҳои ҷангал 2 гектар 3 гектар бунёд шуда истоданд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат, масъулини агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурӣ саривақт ба анҷом расонидани маъракаи ниҳолшинонӣ ва дигар корҳои мавсимиро дар ҳама хоҷагиҳо вусъат мебахшанд. дар минтақаи ҷангалпарварии эсанбои ноҳияи рӯдакӣ низ бунёди 20 гектар пистазори нав ба роҳ монда шуд. майдони ҷангалзор дар ин минтақа 24,000 гектарро ташкил медиҳад ки 3800 гектарашро пистазор дар бар мегирад. муассисаҳои давлатии хоҷагии ҷангали гирди атрофи шаҳри Душанбе, аз он ҷумла хоҷагии ҷангали Файзобод, муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали Ромид, Ваҳдат, ҳисор, қаратоғ, шаҳри нав, Хуросон, эсанбой ва инчунин кормандони дастгоҳи марказии агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дастгоҳи марказии бозрасии давлатии ҷангал ва шикори агентӣ дар шоҳрои Душанбе, Ваҳдат зиёда аз 10 километрро дарахтони нишояфган ва ҳамешаб шинонданд. барои сарсабзии диёр ва тозаю озода нигоҳ доштани муҳити зист дар ду тарафи шоҳроҳҳо имсол дар умум 35,744 бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ шинонида шуд ки беш аз 18,000 бехаш ба хотири зебоии шоҳрои Душанбе Ваҳдат бо риояи дурусти меъёрҳои агротехникаи парвариш роҳандозӣ гардид ки барои таъмини сабзиши ин ниҳолҳои ороишӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ мегарданд.
ғаладонагиҳое ки дар тирамоҳ кишт карда шудаанд, мувофиқи тавсияи мутахассисони соҳа бояд ин шабу рӯз ғизо дода шаванд. Ба ақидаи мутахассисон ғизодиҳӣ аслан субҳи барвақт ва ё бегоҳ гузаронида мешавад. гузориши навбатӣ дар ин хусус таҳия гардидааст. мутахассисон ин шабу рӯзро ғизодиҳии ғаладонагиҳое ки дар тирамоҳ кишт карда шуда буданд сари вақти арзёбӣ мекунанд. ғизодиҳӣ аслан субҳи барвақт ё бегоҳ бояд гузаронида шавад, зеро дар ин вақт дар замин нами бештар аст ва ин ҳолат мусоидат мекунад ки нурӣ зуд ба маҳлул мубаддал гардад. агар ғизодиҳӣ дар нисфи рӯзӣ анҷом дода шавад, бештари элементҳои зарурӣ бухор мегардад. ғизодиҳиро ҳама вақт бегоҳ баъди фурӯ рафтани офтоб сар мекунанд. ба маҳлул мубаддал шудани ғизо дар хоб осонтар мешаваду ва дастрасии онҳо дар зироат боз бештар мешавад. олимони институти хокшиносӣ ва агрохимияи академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон собит намуданд, ки дар давраи панҷазанӣ ва найчаронӣ талаботи зироат ба нурӣ бештар мегардад. аз ин лиҳоз вобаста ба иқлим ва шароити парвариш ғизодиҳӣ бояд гузаронида шавад. ҳамон гандумое ки дар тирамоҳ корида шудаастанду дар шароити замину обӣ ана ҳозир дар давраи панҷазанӣ ҳастанд ба миқдори то 200 килограмм карбамид дар давраи панҷазанӣ ва дар давраи найчаронӣ бошад бо 150 килограмм селитри аммиакӣ истифода бурда лозим аст ки то зиёда аз 50 центнер ҳосила гирифта мешавад. мутахассисон дар асоси таҷрибаҳои илмию амалии ғизодиҳиро яке аз талаботи асосӣ барои гирифтани ҳосили баланду босифат арзёбӣ мекунанд. аз ин лиҳоз вобаста ба давраи нашъунамо бояд нурӣ дода шавад. агротехникаи парвариши навъҳои ватаниро агар мо дуруст риоя кунем, ба ҳар як гектари он мана 150-200 килограмм нуриҳои карбамид мо истифода барем, баъдан бо дар айни найчаронӣ бо 150-200 килограмм селитра пошем, имконпазир аст ки то 50 центнер ҳосил ба даст орем. барои баландбардоштани ҳосилнокӣ дар давраи нашъунамои зироат ба 1 гектар замин тақрибан 180 килограмм нуриҳои нитрогенӣ ворид кардан лозим аст. нуриҳои нитрогендор ва калидор назар ба дигар нуриҳо дар об беҳтар ҳал шуда барои таъмини нашъунамои хуби зироати кишоварзӣ ва гирифтани ҳосили баланд мусоидат мекунад. дар ноҳияи рашт фаъолияти 9 пойгоҳи обкашӣ ва чоҳҳои амудии ноҳияро 17 адад агрегат ва насосҳои обкашӣ ба низом медарорад. тавассути иншооти мазкур дар мавсими обёрӣ 313 гектар заминҳои кишаванда бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи рашт. фаъолияти бо низоми 9 адад пойгоҳҳои обкашӣ ва чоҳҳои амудии ҳудуди ноҳияи Раштро асосан 17 адад агрегат ва насосҳои обкашӣ ба низом медарорад, то дар мавсими обёрӣ 313 гектар заминҳои кишаванда бо об таъмин карда шаванд. зеро талаботи он аз рӯи ҳисоби пешакии мутахассисони соҳа беш аз 8 миллион куб обро ташкил мекунад. пойгоҳи обкашӣ 40-солагии Тоҷикистон асосан барои таъмини 60 гектар заминҳои ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ба номи Боқираҳимзода пешбинӣ шуда. то ҳамин давра коргарон корҳои таъмиру барқарорсозиро анҷом доданд, то майдони зироатҳои 37 хоҷагии деҳқонӣ бо об пурра таъмин карда шаванд. бояд ки аз ҳисоби наҳрҳо 1100 гектар ва аз ҳисоби пойгоҳи обкашӣ 313 гектар бо оби полезӣ бояд таъмин намояд. айни ҳол 9 пойгоҳи обкашӣ мавҷуданд ки 6 аз таъмир бароварда шудааст ва 3 таи дигараш дар ҳолати таъмир рафта истодааст. пойгоҳи обкашии 50-солагии Тоҷикистони ҷамоати деҳоти Навдӣ, гамбариёни ҷамоати деҳоти Қалъаи Сурх ва фурудгоҳи ҷамоати деҳоти ба номи Нусратло Маҳсун дар соҳили дарёи Сурхоб ҷойгир буда. ҳамасола бо кам шудани маҷрои дарё зарурати насби қубурҳои иловагӣ пеш меояд, то фаъолияти бо низоми иншооти обрасонӣ пурра таъмин карда шавад. дар баробари ин бар асари корхурдшавии таҷҳизотҳо 3 адад пойгоҳи обкашӣ аз кор баромада зарурати аз нав барқарор кардани он пеш омадааст, то бадин васила фаъолияти бо низоми иншооти обрасонӣ таъмин карда шавад.
پایگاه آبکشی 50 سالگی تاجیکستان ناحیه رشت ماه ایول سال 1985 بنیاد شده. انشاءات از 6 اگریگات عبارت می باشد که سالهای قبلی زیاده 309 هکتار میدان باغ و کشت‌های زراعتی حدود جماعت‌های دهاتی نفتی با آب تامین نماید. زیرا پایگاه محض به خاطر رشد ساحه باغداری و کارتوشکاکاری این محل بنیاد شده است. از این کارگران و متخصصان اداره دولتی بهداشت زمین و رهبران خواجگی‌های دهقانی ناحیه رشت را ضرور است که با درک مسئولیت همکاری نموده کارهای تعمیر و برقرارسازی پایگاه‌های آبکشی و دیگر شبکه‌های آبرسانی سری وقت انجام داده شوند تا در موسم آبیاری مشکلی ایجاد نشود. ایدگل محمود، دودرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. کشاورزانی همه شکل‌های خوجکداری ناحیه ظفرآباد ولایت سوخت برای فراوانی بازار استعمالی کشت کارتوشکای بروقتی را آغاز نمودند. گزارش مضبوط بابازاده از ناحیه ظفرآباد. جامعه مهنتی کارخانه واحد دولتی خواجگی نهالپروری اگنتی دولتی خواجگی جنگلی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه ظفرآباد از هر وجه میدانی در اختیار داشته پرثمر استفاده می‌نمایند. بنابر اقلیم گرم و خشک داشتن ناحیه نهالپروران کارخانه واحد دولتی کشت کارتوشکای بروقتی را امروز راه اندازی کردند. در 2.6 هکتار میدان طبق طلبات قاعده‌های پیشرفته آگروتکنیکی شدگان را مالا کرده و خطا کشیده با قوه کارگران خواجگی کشت بروقتی کارتوشکا دایر گردید. کارگران و متخصصان کارخانه واحد دولتی خواجگی نهالپروری ناحیه عزم دارند که تا ماه ایون یعنی وقت تصفیدن هوا حاصل کارتوشکا را جمع‌آوری نموده زراعت‌های دیگری کشاورزی کش نمایند. مورد تاکید است که امروز در کارخانه واحد دولتی خواجگی نهالپروری 150,000 بیخ نهال‌های خودشسته، ارچه‌های گوناگون و میوه‌دهنده صادراتی برای فروش آماده کرده شده است. ما بهره برطرف کردن بهره بهتر گرداندن تامین امنیت آذوقه‌واری تصمیم گرفتیم که امروز در کارخانه واحد دولتی خواجگی نهالپروری ظفرآباد در زمین‌های کشاونده و میدان 2.6 هکتار کشتی کارتوشکی بروقتی گذرانیم. در کارخانه واحد دولتی خواجگی نهالپروری اگنتی خواجگی جنگل نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه ظفرآباد در مجموع 124 هکتار میدان عمومی موجود است که 84 هکتار کشاونده محسوب می‌یابد. از این مقدار 8 هکتار نهالخانه نهال‌های اردش، صنوبر و سوزنبرگ، ارچه شرقی و توت، صده و سفیدار، زردآلو و شفتالو و آلوی ونگری، 4.6 هکتار میدان خوچ میوه‌دهنده و 2.3 هکتار را باغ مادری درختان میوه‌دار تشکیل می‌دهد. در زمین‌های باقی‌مانده کشاونده کشت غله‌دانه تیره‌ماهی و دیگر زراعت‌ها گذرانده شده است. مسئولین مقصد دارند که در میدان‌های باقی‌مانده روزهای نزدیک کشت پخته و دیگر زراعت‌های کشاورزی را انجام دهند و در سال جشن بزرگ ملت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با کامیابی‌ها نائل شوند. مضبوط بابازاده از ناحیه ظفرآباد برای برنامه اخبار. در دوره آمادگی‌ها با جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت تدبیرهای نهالشنانی و سبزکاری و آبادانی وسعت داده می‌شود. در کمیساریات حربی شهر ناحیه‌ها و قسم‌های حربی ولایت سوخت در دوره اقدام‌های دستجمعانه برای آبادانی و سرسبزگردانی تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شود. گزارش روزعلی رحمان و دلشاد یوسفی. با توجه دائمی راهبریت دولت و حکومت تاجیکستان بهر بنیاد و نوسازی بنای و انشاءات نهادهای قواهای مسلح کشور در حدود شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت تدبیرهای زیاد عملی گردیده شرایط زمانوی و آیین‌ناموی خدمت حربی فراهم آورده می‌شوند. در کمیساریات حربی ولایت سوخت، کمیساریات‌های حربی شهر و ناحیه‌ها و حدود قسم‌های حربی جزو تام‌های وزارت مدافع مملکت و دیگر نهادهای قدرتی واقع در ولایت یکجای با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت، شهر و ناحیه‌های آن تدبیرهای آبادانی، سبز و خرمگردانی، بنیاد باغات در خواجگی‌های یاری رسان از نقشه و اقدام‌های سهمگذاری در آبادانی و سبزکاری و افتخار جشن بزرگ ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی است. بنای حدود کمیساریات حربی ولایت سوخت با طرح لایحه‌ای نو پر تعمیر و نوسازی گردیده برای خدمت و بود و باش افسران و کارمندان شرایط‌های معیاری فراهم آورده شده است. در بنای کمیساریات حربی ولایت کتابخانه تأسیس یافته دارای بیش از 2000 نسخه کتاب‌های سیاسی، صحوی، علمی، عمومی و بدیعی میباشد و کتابخانه با ادبیات تازه نشر غنی میگردد.
саҳни комиссариати ҳарбӣ бо тадбирҳои ободонӣ шинондани ниҳолҳои орҳоишию мевагӣ ва сабзкорӣ ободу зебо гардида бо иқдоми роҳбарият дар як қисми ҳудуд корҳои сохтмонӣ дар майдони фарҳангӣ фароғатӣ идома дорад ки дар асоси лоиҳаи ҷолиб сохта ба ин мавзеъ тарҳи нав мебахшад. дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 28-уми солгарди таъсисёбии қуввои мусаллаҳаи ҷумҳурии тоҷикистон ва 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади ба роҳ мондани омодагии ҳамаҷониба дар ин самт ҳайати шахсии комиссариати ҳарбии вилояти сух ва шаҳру ноҳияҳо корҳои тоза кардани атрофи бино ба тартиб даровардани ҳудуд, тоза кардани ҷойҳои обгузар, нарм кардани бехи дарахтон, шинонидани ниҳолҳои мевадиҳанда, сояафкан, гулу буттаҳои сабз кабудизоркунии атрофро гузаронида истоданд. зеро саҳмгузорӣ дар ободонӣ қарзи ҳар як шаҳрванд мебошад. тадбири навбатии ободонӣ, тозакорӣ, сабзкорӣ бо иштироки роҳбарият ва афсарону кормандони комиссариати ҳарбии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он дар комиссариати ҳарбии шаҳри хуҷанд сурат гирифт. Бо иштироки фаъолонаю дастаҷамона дар саҳни комиссариати ҳарбӣ ниҳолҳои анвои дарахтони мевагӣ, зардолу, олу, шафтолу, себу нок шинонда дар асоси тавсеяи мутахассисони соҳа боғи нави муассиса таъсис ёфт. дар атрофи боғ ниҳолҳои орҳоишию ҳамеша сабз шинонда шуданд. чунин тадбирҳои ниҳолшинонию ободонӣ дар саҳни биноҳои комиссариатҳои ҳарбии шаҳру ноҳияҳои вилоят ва ҳудуди қисмҳои ҳарбии воқеъ дар вилояти сух баргузор гардиданд. ин амалҳои ободонию сабзкорӣ мутобиқ ба иқлиму мавсим идома меёбанд. бо ташаббуси раёсати ҳифзи муҳити зист дар ноҳияи синои шаҳри душанбе иқдоми тозагии маҳал гузаронида шуд. тадбирҳои тозагардонии маҳалли зист дар кӯчаву хиёбон, шафати роҳҳо ва маҳалҳои ноҳияи сино гузаронида шуд ки дар доираи он миқдори зиёди партовҳо ҷамъоварӣ шуда ба партовгоҳҳо интиқол дода шуданд. гузориши муҳаммад муминзода. дар пайравӣ аз ташаббусу пешниҳодҳои роҳбарияти шаҳри душанбе ҷиҳати беҳтар гардонидани вазъи экологӣ ва ба шаҳри сабз табдил додани пойтахти мамлакат, раёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри душанбе аксияи тозагии маҳалро ин навбат дар ноҳияи синои шаҳри душанбе доир намуд. дар аксияи навбатӣ кормандони ҳифзи муҳити зист ва нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи сино фаъолона иштирок доштанд. тадбири мазкур бо мақсади ҳифзи муҳити зист ва тозаву озода намудани муҳити атроф арзёбӣ гардид. дар ҳудуди ноҳияи сино аксияи тозагӣ рафта истодааст. дар ин аксия кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи сино, муаллимон ва хонандагони мактабҳои миёна ва аҳолии минтақаи рақами 116 раёсати ҳифзи муҳити зист иқдом гирифтааст ки чунин аксияҳоро дар тамоми шаҳраку маҳаллаҳо ҳар шанбе гузаронда шавад. амалисозии тадбирҳои мазкур ҳамчунин боиси боз ҳам беҳтар гардидани вазъи экологӣ дар шаҳри душанбе гардида, ҳамчунин кӯчаву маҳаллаҳои шаҳр боз ҳам тозаву зебо мегардад. инчунин рӯҳбаландии сокинону меҳмононе ки бо мақсади боздид ва истироҳат ба пойтахти мамлакат ташриф меоранд болида мегардад. дар раванди ҳашари дастаҷамона дар ҳудуди ноҳияи сино миқдори зиёди оброҳаҳои сунъӣ ва каналҳо тозаву озода гардонида шуд. воқеан ибтикори мазкур натиҷа медиҳад ки муҳити зист дилкаш ва зоҳири пойтахти азизамон шаҳри душанбе зебо و نظرابو گردد. محمد مومینزاده، فیروزی موسی، اخبار. мавзӯи дигар, ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаҳои омода намудани кадрҳои баланд ихтисос ва мутахассисони ҷавобгӯ ба бозори меҳнат таваҷҷӯҳи хоса медиҳад. дар ҳамин замина дар шаҳри ваҳдат масъулин барои баланд бардоштани сифати таълим дар муассисаҳои касбомӯзӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ намуда ҷавононро соҳибкасб менамоянд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши омода намудаи ҳамкоронамон дар ин бора. имрӯз барои дидан намудан аз ихтисосҳои коллеҷи омори шаҳри ваҳдат хонандагон ҳамроҳи омӯзгоронашон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳрҳои ваҳдат, норак ва ноҳияи файзобод ба коллеҷи омори шаҳри ваҳдат ташриф оварданд то барои худ ихтисосеро интихоб намоянд, зеро аз худ намудани касбу ҳунар барои ҳар як фарди худогоҳ аҳамияти муҳимро доро мебошад. баланд бардоштани таълиму тарбия ва ба касбомӯзӣ фаро гирифтани ҷавонон яке аз ҳадафҳои олии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад. ман имрӯз ихтисоси кори бонкӣ интихоб намудам. ман мехоҳам дар ин ихтисос таҳсил намуда дар оянда иқтисодчӣ хуб шавам. гуфтан ба маврид аст ки дар коллеҷи мазкур донишҷӯён аз рӯи ихтисосҳои молия, андоз ва андозбандӣ, назоратчӣ, хазинадор, амсоли ин ва дигар ихтисосҳои талаботи бозори меҳнат
мақсад таҳсил менамоянд ки масъула хатмкунандагон ба корхонаҳои истеҳсолӣ ва саноатӣ ба таҷрибаомӯзӣ равон карда мешаванд то ҳар он чизе ки дар дарсҳои назариявӣ аз худ намуда буданд бояд дар амал татбиқ намоянд. тавре зикр карда шуд муассисаи таълимиро ҳамасола садҳо нафар донишҷӯён хатм намуда имрӯз дар корхонаҳои саноатӣ ва ташкилотҳои молиявӣ кору фаъолият менамоянд ки ин аз заҳматҳои шабонарӯзии омӯзгорон ва масъулини муассисаи мазкур дарак медиҳад. имрӯз дар доираи баргузории як чорабинӣ дар донишгоҳи славянии тоҷикистону россия лоиҳаи пайкараи миллии забони тоҷикӣ муаррифӣ карда шуд. дар ин барнома 22 миллион калима ворид шуда тибқи нақша пешбинӣ гардидааст ки то охири соли равон масъулон татбиқи ин лоиҳа калимаҳоро ба 50 миллион мерасонанд. гузориши ҳамкоронамон. дар донишгоҳи славянии тоҷикистону россия лоиҳаи пайкараи миллии забони тоҷикӣ муаррифӣ карда шуд. пайкарае ки мо имрӯз муаррифӣ кардем пайкараи миллии забони тоҷикӣ яъне он аз рӯи лоиҳае ки аз бюҷети давлатии тоҷикистон маблағгузорӣ мешавад сохта шудааст ва ҳоло дар сомонаи tajikcorpus.org ҷойгир карда шудааст. ин лоиҳа барои тарғиби забони тоҷикӣ баргардондани калимаву ҷумлаҳо аз як забон ба забони дигар нигаронида шудааст. айни замон дар ин лоиҳа 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ворид карда шудааст. айни замон дар ин барнома 22 миллион калима ворид карда шудааст ва дар оянда тибқи нақша пешбинӣ шудааст ки то охири соли равон мустақилан масъулони татбиқи ин лоиҳа калимаҳоро ба 50 миллион ва дар ҳоли ҳамкории олимони соҳа имкон дорад ки то 100 миллион калима бирасонанд. пайкараи миллӣ ин як системаи иттилоотӣ аст ки он тамоми матнҳои дар забон мавҷуд бударо дар бар мегирад. хоҳишмандон метавонанд аз он истифода баранд, яъне ҳуқуқи ягон муаллифро вайрон намекунад. барои чӣ? барои ин ки фақат мисол медиҳад аз як ҷумла то 7 ҷумла бардошта мумкин аст. яъне кори забоншиносонро осон мекунад, кори муаллимони забони тоҷикӣ, кори донишҷӯён ёки талабагони мактабро осон мекунад. дар муаррифии ин лоиҳа баромадкунандагон изҳор доштанд ки дар ҳоли татбиқи пурраи он барои забоншиносон ва дар маҷмӯъ ба он нафароне ки дар самти забоншиносӣ корҳои илмӣ мебаранд хеле ҳам кӯмак мерасонад. ҳамчунин дар ин рӯз таҳти унвони дурнамои рушди таҳқиқоти бунёдӣ ва амалии забоншиносӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон мизи гирд баргузор гардид. дар ин чорабинӣ масъалаи забони тоҷикӣ, аҳамияти омӯзиши он, ташаккул ва таҳаввули забоншиносии компютерӣ дар сатҳи забоншиносии ҷаҳонӣ ва ғайра мавриди баррасии иштирокчиён қарор дода шуд. бинандагони гиромӣ, он ҳама хабару гузоришҳое ки тӯли ин соат ба дасти мо расид манзури шумо намудем. хайр, саломат бошед.